салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шаҳноз Медия. имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз ҳунарманди машҳури Туркия ки маъруф дар филми Духтари деҳотӣ бо номи Ҷамол аст, бароятон маълумот пешниҳод намоем. Ба канал обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. Берк Камкат 9 майи соли 1984 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Берк ҳамроҳи оилааш дар Анқара он қадар зиндагӣ намекунад. Барои ӯ лозим мешавад ки бо оилааш ба Эскишехир биравад. қадаш 185 сантиметр мебошад. касби ҳунармандӣ орзуи Берк набуд. баъди хатми донишгоҳ Беркро барои наворгирӣ дар рекламаҳо даъват менамоянд. баъдан ӯро барои нақшҳои театрӣ ҷиғ мезананд. ҳамин тавр баъди чандин сол маълумоти актёрӣ гирифта, ӯ аввалин маротиба дар филми «Ман сирри туро мекушоям» нақш мебозад. Берк баъди нақшофариаш дар силсила филми «Селская красавица» хело машҳур мешавад. баъди ба охир расидани кори ин филм, аллакай ӯро дар кӯчаҳои шаҳр шинохтани мардум оғоз мегардад. тамоми духтарони Туркия бо ӯ ба шавҳар баромаданро орзу мекарданд. соли 2015 Берк дар силсила филми «Великолепный век. Империя Кюсем» нақши қаҳрамон Искандарро мебозад, ки ба ӯ шӯҳрати ҷаҳонӣ мебахшад. соли 2018 Берк дар силсила филми «Гулизор» нақш меофарад, ки ин филм тамошобини зиёди худро пайдо менамояд. Берк бештари вақти худро ба хондани китобу маҷалла, рассомӣ мегузаронад. ба ин нигоҳ накарда, новобаста ки ҳоло Берк дар кадом сину сол аст, лек то ҳол оиладор нашудааст. соли 2016 муносибати ошиқонаи ӯро бо яке аз ҳунарманди машҳури Туркия Сонгул Оден мушоҳида кардаанд. рӯзноманигорон якчанд маротиба гӯё онҳоро дида бошанд, лек ҳунарманд бошад, гуфтаҳои рӯзноманигоронро рад менамояд. Берк инсони бовиҷдон буда, дар зиндагӣ ба худ бовар дорад. айни ҳол ӯ дар зиндагӣ инсони озод аст. дар сомонаи инстаграмаш бошад, шумораи зиёди подписчикои худро дорад. агар мехоҳед оиди ин ҳунарманд маълумоти бештаре дошта бошед, пас метавонед ба сомонаҳои интернетии шахсии Берк обуна шавед, яъне дар Инстаграм ва Фейсбуки ӯ обуна шуда маълумотҳои бештар дар борааш пайдо намоед.